бародаро 1 минут видеоро стоп кунен. хоҳиш дорам ба канали Баха Кабиров дуромада подписатсия кунен. ҳатман зангулачаро зер кунен то ай видеоҳои нав бехабар намонен. дар ин канал шумо метонен беҳтарин видеороликҳоро тамошо кунен. ман силкаи ҳамин канала дар таги видео ва дар комментария мемонам. ҳатман дуромада обуна шавен. салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як программаеро нишон медиҳам ки шумо метонед бо ин программа ба тамоми дунё бепул занг занед, аз он ҷумла ба Тоҷикистон. программае метонед iPlay Market скачат кунед. дар ҷои поиск менависен Volp Scan. ин программае ки мебинен установид мекунен. баъди установид кардан открит пахш мекунен ва дар инҷа шумо да подсказкаҳо меброя закрит мекунен. дар инҷа бошад номерои телефонтона менависен ва вход интихоб мекунен. дар шумо код мебияд, кода мезанен, тамом ба сайт дохил мешен. вақте ки ба сайт дохил шудем, барои регистратсия кардагитон ба шумо 10 рубл бонус метиҳад. хоб аку мо чӣ хел бепул ба Тоҷикистон занг занем. ҳозир мебинем ба Тоҷикистон чанд рубл мегирад барои 1 дақиқа занг заданмон. чӣ хеле ки мебинен барои 1 минуте ки мо ба номерои Тоҷикистон занг мезанем 6 рубл мегирад. акнун мо чӣ хел бепул занг мезанем. ай тарафи дасти чап значоки падаркае ки мебинен инамуҷа медроен ба шумо реклама нишон метиҳад. вақте шумо ҳар як рекламая тамошо мекунед ба шумо пул медиҳад ва шумо метонед ай пуле ки ҷамъ карден бемалол ба Тоҷикистон занг занед. хоб барои рекламае дидан инами значоки падаркая интихоб мекунед ва рекламае тамошо мекунед. баъде ки рекламае тамошо кардед назад меброед ва чӣ хеле ки мебинед шоти ман зиёд шуд. ва ҳамихел шумо метонед дум ба дум рекламаҳое тамошо карда дар шоти худтон сум ҷамъ кунед ва бемалол ба куҷое ки мефорад занг занед. чӣ хеле ки мебинед дар инҷа реклама бисёра. шумо метонед дум ба дум рекламаҳоя тамошо кардан гиред ва сум дар шоти шумо ҷамъ шуда мегирад. назад меброем ва шоти мана диден боз зиёд шуд. агар шумо хоҳиш дошта бошед метонед занг зада ай шоти худтон гап занед. агар нафоратон метонед дар кошелёкатон сума синиматкара гирен. яъне шумо метонед ай ин программа ҳам сум кор кунед ё ки сумаи ҷамъ кардагитона ба Тоҷикистон гап занед. барои сум кор кардан ягон ҷои қиинӣ надорад. просто ҳамин значоки падаркае меҷиқен ба шумо реклама нишон метиҳад. баъде ки реклама буд шид назад меброед ва дар шоти шумо сум мегузарад ва шумо метонед ай сумаи ҷамъ кардагитон ба Тоҷикистон занг занед ё ки дар кошелёкатон синиматкара гирен. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед ва видеоҳои нав жидат кунед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр, то боздид.